эҳсон қодиров аз хурдсолӣ орзу дошт ки доиранавози моҳир шавад. Ин хоҳиши ӯро падараш дастгирӣ кард ва эҳсонро ба Мактаби санъати шаҳри Гулистон барои азбар намудани ҳунари доиранавозӣ фиристод. Инак 2 сол инҷониб ӯ хонандаи мактаби санъат аст ва нозукиҳои ҳунарӣ интихоб намудаашро меомӯзад. ман дар синфи доира дуюм синф мебошам. ман дар чорабиниҳои шаҳрӣ ва вилоятӣ иштирок мекунам. пеш бинои мактаби санъати кӯҳна буд, мо аммо дар мактаби санъати нав хонда истодаем. пеш мисли ин шароит муҳайё набуд, аммо доираи карнаи ҳамаш нормал дуруст нав истодааст. дар мактаби санъати шаҳри Гулистон айни замон зиёда аз 200 нафар хонандагон таҳсил доранд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки исломӣ моҳи октябри соли гузашта бинои нави мактаби санъат барои ҳунаромӯзон дарҳои худро боз кард. толи 1 сол аст ки дар ин бинои бо тарҳи наву замонавӣ қомат афрохта хонандагон нозукиҳои асбобҳои мусиқии миллӣ ва аврупоиро меомӯзанд. боиси хушнудӣ аст ки 25 октябри соли 2018 мактаби санъат бо иштироки пешвои муаззами миллат ба пешвози 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 25-солагии Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳадя гардидааст. дар мактаби санъат зиёда аз 220 нафар хонандагон аз 14 намуди ихтисос ва синфҳои рассомӣ таҳсил мекунанд. хонандагони мо дар озмунд ва фестивалҳо ба монанди Тоҷикистон ватани азизи ман, Донак, Сапеда иштирок карда ҷойҳои намоёнро ишғол карданд. ба толибилмон омӯзгорони соҳибтаҷриба ва устодони санъат дарс мегӯянд. дар ин кошонаи ҳунаромӯзӣ кӯдакону наврасон аз асбобҳои мусиқии миллӣ, доиранавозӣ, карнайнавозӣ, найнавозӣ, сарояндагӣ, рақс, рубобнавозӣ ва аз созҳои аврупоӣ пианинонавозӣ, флейта, гитаранавозӣ ва ғайраро азбар мекунанд.